Assalomu alaykum bинандаҳои азизу гиромӣ. Нашри навбатии барномаи тиловатии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия Ёр Муҳаммад Самадов ва санаовари Абдулҳамид. тавре иттилоъ дода будем асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ дар ҷумҳурии Қирғизистон қарор доранд. Имрӯз дар шаҳри Чолпон-Отаи ҷумҳурии Қирғизистон мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков доир гардид. Сарони ду давлат натиҷаҳои музокиротро ки қабл аз ин дар шаҳри Исфараи ҷумҳурии Тоҷикистон дар фазои эътимоди комил, созандагӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор гардиданд, инчунин мулоқот бо аҳолии ноҳияҳои наздиксарҳадии Тоҷикистон ва Қирғизистонро ҷамъбаст карданд. Тарафҳо доираи васеъ масъалаҳои мубрами ҳамкориҳо миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистонро баррасӣ карда, самтҳои афзалиятноки таъмиқи минбаъдаи онҳоро муайян намуданд. бо таъкиди имкониятҳои васеъ барои рушди минбаъдаи ҳамкориҳои иқтисодӣ, Эмомалӣ Раҳмон ва Сооронбой Жээнбеков ба мувофиқа расиданд, ки ҷиҳати афзоиши гардиши мутақобилаи мол чораҳои зарурӣ андешида ба роҳандозии робитаҳои мустақим байни доираҳои соҳибкории бузург ва миёнаву хурд, ки нишондиҳандаи сатҳи ҳамкориҳо миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон мебошанд, мусоидат намоянд. ҳамчунин мубодилаи афкор атрофи мавзӯъҳои минтақавӣ ва байналмилалии мавриди таваҷҷӯҳи тарафай сурат гирифта, амалҳои муштараки минбаъда дар сиғаи ҳамкориҳои бисёрҷониба муайян карда шуданд. Уважаемый господин президент Эмомалӣ Раҳмон, позвольте сердечно приветствовать вас на гостеприимной кыргызской земле, на берегу нашей жемчужины озера Сыкуль. Мы всегда рады видеть вас, уважаемый президент. Мы рассматриваем ваш рабочий визит как важный шаг на пути укрепления и расширения наших отношений. Ваш приезд придаст дополнительный импульс в активизацию нашего взаимовыгодного сотрудничества. Мы весьма удовлетворены вчерашними переговорами, которые прошли в атмосфере полного взаимопонимания и доверия. Пользуясь случаем, выражаю вам сердечную признательность за радостный прием и теплое гостеприимство, оказанное всей кыргызской делегации во время моего рабочего визита в город Исфара. Искренне рад достигнутым договоренностям по активизации всего комплекса вопросов двустороннего сотрудничества. Особо радует нас, что вы с вами, уважаемый президент Эмомалӣ Раҳмон, проявили единство мнений по ускорению процесса делимитации кыргызско-таджикской границы. Мы договорились по границе вести работу от простого к сложному, придерживаясь принципа взаимного уважения и учета взаимных интересов. Мы также обменялись мнениями по региональной и международной проблематике, в том числе по водно-энергетическим вопросам в регионе, в которых важная роль отводится Кыргызстану и Таджикистану. В данном контексте Кыргызстан высоко оценивает и поддерживает созидательную политику Таджикистана по привлечению внимания мирового сообщества к проблемам водопользования на глобальном уровне. Уважаемый президент Эмомалӣ Шарипович, благодаря вашей поддержке нашего предложения мы вчера провели историческую встречу на приграничной территории. Такого не было с начала нашей независимой истории. Уверен, что наша встреча станет крепкой опорой дальнейших решительных действий по укреплению и расширению двустороннего сотрудничества. В завершение хочу особо подчеркнуть, что кыргызская сторона настроена решать межгосударственные вопросы путем взаимного учета мнений и интересов. Спасибо, пожалуйста, вам слово, уважаемый президент. Большое спасибо, уважаемый Сооронбай Шарипович, уважаемые члены делегации Кыргызской Республики. Прежде всего, хотел бы поблагодарить вас за приглашение посетить Кыргызстан. Весьма рад нашей встрече на гостеприимной кыргызской земле. Она предоставляет нам благоприятную возможность для продолжения нашего конструктивного диалога по актуальным вопросам двусторонней таджикско-кыргызской повестки дня. Мы заинтересованы в стабильном развитии тесного взаимодействия с Кыргызстаном, придаем большое значение последовательному укреплению добрососедских отношений между нашими странами. Таджикистан вновь подтверждает свою готовность и далее укреплять политический диалог, углублять торгово-экономические и культурно-гуманитарные отношения с Кыргызской Республикой.
дар ҷараёни мулоқот ҷанбаҳои масъалаҳои ҳамкориҳои байни ду кишвар дар арсаи обу энергетика мавриди баррасӣ қарор доштанд. Қайд гардид ки ба кор андохтани иқтидорҳои гидроэнергетикии ҷонибҳо бо дар назар дошти манфиатҳои кишварҳои минтақа барои Тоҷикистон ва Қирғизистон аҳамияти фарогир дорад. ҷонибҳо изҳори итминон намуданд ки татбиқи лоиҳаҳои гидроэнергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ба раванди расидан ба ҳадафҳои рушди устувор 2030 ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоию иқтисодӣ на танҳо кишварҳои Осиёи марказӣ, балки берун аз миқёси он такони мусбат хоҳад бахшид. аҳамияти таҳкими эътимод миёни мардумони Тоҷикистон ва Қирғизистон бахусус дар минтақаҳои наздисарҳадӣ ба таври хоса таъкид карда шуд. зарурати ба роҳ мондани амалияи мунтазам баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангии муштарак, иштироки ҷонибҳо дар консертҳо ва фестивалҳо дар ноҳияҳои наздисарҳадӣ, ҳамчунин фаъол гардонидани ҳамкориҳо дар соҳаҳои маориф, варзиш ва сайёҳӣ қайд карда шуд. бо мақсади фаъол гардонидани ҳамкориҳо миёни минтақаҳои ду кишвар тарафҳо ба мувофиқа расиданд, ки робитаҳои бародаршаҳриро миёни шаҳру ноҳияҳо ва вилоятҳои кишварҳояшон барпо намоянд. идомаи ахбор. дар заминаи таваҷҷуҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва талошҳои созандаи роҳбарияти шаҳри Душанбе, пойтахти мамлакат ба пешравиҳои назаррас ноил мегардад. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 6 майдончаи муосири варзишӣ ва бозии кӯдакон мавриди истифода қарор дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. аз шумораи умумии 6 майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакона ки дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе имрӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд, бошандагони шаҳраки 53 ноҳияи Сино низ аз он баҳраманд гардиданд. майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакон ки аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг сохта шудааст, имкон фароҳам овард ки кӯдакону наврасони ин маҳаллаи шаҳри Душанбе пайваста ба варзиш ва бозӣ машғул шаванд. майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакона дар масоҳати 0,5 гектар сохта шуда дорои майдончаи футбол буда, дар он имкони баргузории бозиҳои волейбол, баскетбол низ мавҷуд аст. ин иншооти варзишӣ бо стандартҳои замони муосир дар зарфи кӯтоҳ бо сифати баланд сохта ба истифода дода шудааст. корҳои сохтмонии он моҳи феврали соли ҷорӣ оғоз гардида, сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Орион Медсервис дар муҳлати 5 моҳ онро бо сифати баланд сохта ба истифода доданд. ҳангоми корҳои сохтмонӣ беш аз 20 нафар соҳиби ҷои кори муваққатӣ ва маоши хуб гардиданд. дар корҳои сохтмониву таҷҳизотонии ин майдонча беш аз 1 миллион сомонӣ сарф шудааст. аз ин иқдоми созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, бошандагони биноҳои баландошёнаи шаҳраки 53 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе изҳори миннатдорӣ намуда, иброз медоранд ки дар як давраи кӯтоҳ ин мавзеи нообод ба гулзор табдил дода шуд ва барои истироҳату фароғати онҳо ва ҷалби кӯдакону наврасон ба варзиш беҳтарин шароит фароҳам оварда шудааст. касе ки аз ин мавҷе гузар карда буд, дида буд ки як ҷои партофтагӣ буд ки тамоман ба чашм нонамоён буд. имрӯз бинед ки дар ин ҷо як майдончаи варзишӣ замонавӣ ба истифода дода шуд. кӯдакон вақтҳои холигии худро дар ин майдончаҳо гузаронида ба корҳои беҳуда даст намезананд. лозим ба таъкид аст ки ин сеюмин майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакон аст ки аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе сохта ба истифода дода мешавад. дар иншооти варзишиву фароғатии навбунёд дар баробари майдони муосири варзишӣ ҳамзамон дар гирду атрофи он нишасткурсиҳо, 2 айвони замонавӣ барои истироҳати бошандагон, нуқтаҳои бозии кӯдакон бо дастгоҳу таҷҳизоти дилхушкунандаи варзишӣ муҷаҳҳаз мебошад. миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонем ки барои мо кӯдакон чунин майдончаҳои зебо бо ҳашамат сохта ба истифода доданд. истироҳат дар ҷойҳои зебою озода, истифода аз ҳавои тоза ба мо кӯдакон хеле маъқул аст. мо кӯдакон ваъда медиҳем ки саҳни майдончаи назди биноҳои худро тозаю озода нигоҳ медорем. баҳри ободии гирду атрофи он низ таваҷҷӯҳи махсус дода шуда, дар баробари майсазор ниҳоли дарахтони ороишӯи сояафкан низ шинонида шудааст ки ба ободии ин гӯшаи пойтахт зебогии дигар зам намудааст. воқеан дар доираи дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам
муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшачорабиниҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ҷониби ташкилоту муассисаҳо ва соҳибкорону шахсони саховатпеша чунин иншооти муҳими варзишӣ сохта шуда барои истироҳату фароғат ва ҷалби кӯдакону наврасони пойтахт ба намудҳои гуногуни варзиш тадбирҳои муассир амалӣ гардида натиҷаҳо дар ин самт назаррас мебошад. Ҳадаф аз бунёди чунин майдончаҳои варзишӣ ҷалби кӯдакон ба намудҳои гуногуни варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни аҳолӣ мебошад. давоми 3 соли охир дар маҳаллаҳои аҳолинишини 4 ноҳияи шаҳри Душанбе ҷиҳати машғулияти ҷавонон ба варзиш ва фароғату истироҳати сокинон 61 боғу гулгашт ва наздики 200 майдончаи варзишӣ бунёду навсозӣ гардид. аз аввали соли ҷорӣ то имрӯз аз 58 майдончаи варзишии сохташаванда 12 тояш мавриди истифода қарор гирифт. майдончаи варзишӣ ва бозӣ барои кӯдакон дар хиёбони ҳофизи Шерозии ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт бо иқдомҳои созандаи роҳбарияти шаҳри Душанбе аз ҷониби муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯи барқии обии Роғун дар масоҳати умумии 4200 метри мураббаъ бунёд гардида дорои шароити арзандаи истироҳату машғулияти ҷавонон ба варзиш мебошад. акнун аз шароити мавҷудаи ин иншооти муосири варзишӣ 1500 нафар сокини хиёбони ҳофизи Шерозии ноҳияи Исмоили Сомонӣ имкон доранд ки дар рӯзҳои мусоид истироҳат ва ба обу тоби бадан машғул шаванд. сохтмони майдончаи варзишӣ бозии кӯдакон ва истироҳати калонсолон дар хиёбони ҳофизи Шерозии ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз ҷониби мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯи барқии обии Роғун баҳри боз ҳам зебову ҷолиб гардонидани симои пойтахти ҷумҳурии азизамон амалӣ гардонидани нақша чорабиниҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Рамзан Сохтмон корҳои сохтмону василгариро ба анҷом расонид. иншооти солимгардонию фароғатӣ дар хиёбони ҳофизи Шерозии пойтахт дорои шароити мусоиди бозӣ барои футбол, баскетбол, истироҳати кӯдакону калонсолон ва бозии кӯдакон буда 600 метри мураббаи гирду атроф кабулдизор ва зиёда аз 2000 метри мураббаи дигари он бетонпӯш карда шудааст. сокинону ҷавонон аз бунёди чунин майдончаи муосиру замонавӣ ки қаблан ҷойи нообод буд хушҳол гардиданд. иқдомҳои шоистаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакатро барои солимии ҷомеа ҷалби ҷавонон ба варзиш ва истироҳати сокинон муҳиму саривақтӣ арзёбӣ мекунанд. дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ҷиҳати солимгардонӣ ин дуюмин майдончаи варзишӣ ва бозӣ барои кӯдакон аст ки аз ҷониби муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯи барқии обии Роғун сохта ба истифода дода мешавад. акнун ки дар пойтахт ҷиҳати машғулияти ҷавонон ба варзиш ва истироҳати сокинон чунин майдончаҳои зебо сохта мешаванд, сокинонро зарур аст ки барои доимӣ тозаву озода нигоҳ доштани он диққати аввалин дараҷа диҳанд. бунёди майдончаҳои муосири варзишӣ бо хоҳи наву замонавии фарҳангию фароғатӣ ва гулгаштҳо то андозае таъсири мусбии худро дар самти коҳиши садамаҳои нақлиётӣ ва ҷинояту ҷинояткорӣ дар байни ҷавонон гузошт. имрӯз беҳудагардии кӯдакону наврасон дар кӯчаю хиёбонҳо ва қадқади роҳҳои нақлиётии пойтахт кам ба назар мерасад ва омилҳои асосиро таҳлилгарон дар бунёду навсозии майдончаҳои варзишию бо хоҳи фарҳангию фароғатӣ ва гулгаштҳо маънидод мекунанд. имрӯз ҳамчунин дар доираи иқдомҳои созандаи роҳбарияти шаҳри Душанбе дар хиёбони Исмоили Сомонии пойтахт майдончаи муосири варзишӣ мавриди истифода қарор гирифт. майдончаи варзишӣ ва бозӣ барои кӯдакон аз ҷониби ширкати саҳмии холдингии кушодаи барқи тоҷик дар масоҳати умумии 0-186 гектар бунёд шуда аз лиҳози ҷойгиршавиаш барои истифодаи бошандагони биноҳои 7, 9 ва 10-12 қулай мебошад. иншоот тибқи лоиҳаи тасдиқгарида аз майдончаи футболи хурд, волейбол, баскетбол, ҷой барои бозию фароғати кӯдакону наврасон, гулгашт бо ҷойгиршавии 5 адад айвонҳо барои калонсолон иборат мебошад. мақсад аз сохта ба истифода додани ин иншоот шароити мусоид фароҳам овардан барои сокинони ин маҳал мебошад. баҳри боз ҳам зебо гардондани ин гулгашт беш аз 450 адад дарахтони ороишию ҳамешасабз ва наздики 40 000 бех гулҳои ороишӣ шинонида шудааст. 40 сол боз дар ин маҳалла зиндагӣ мекунам, аммо бори аввал ҳаволиамонро инқадр сарсабзу зебо, шодоб, пур аз гулу курсиҳои бисёр зебо, чароғон ва ҳама муҳим барои бачагони мо майдончаи варзишӣ, барои кӯдакон майдончаҳои бозӣ фароҳам оварда шудааст ки ин самараи
سیاست خردمندانه آبادگرانه و بنیادکارانه پرزیدنت محترم پیشوای ملت می باشد که آن را رئیس محترم شهر دوشنبه رستم امامعلی همچنین تمام ساکنان شهر دوشنبه صمیمانه پذیرایی میکنند. باید گفت که بنیاد و نوسازی انشاءات سرشمار ورزشی و استراحتی و فراغتی در شهرک و محله های پایتخت از توجه مخصوص پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و تدبیر اندیشی رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی بهر فراهم آوردن شرایط شایسته زیست و زندگانی ساکنان پایتخت و جلب جوانان و نورسان به ورزش و طرز حیات سالم سرچشمه میگیرد. یک میدانچه خوش‌طرح و زمانوی در خیابان رودکی 106 ناحیه اسماعیل سامانی نیز بنیاد گردیده آن دارای شرایط خوبی مشق و تمرین و بازی میباشد. باید گفت که انشاءات مذکور از جانب مؤسسه دولتی مرکز تطبیق لایحه ساختمان و مجهزگردانی مکتب‌ها بنیاد گردیده است. در هفته افتتاحی میدانچه مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه و نمایندگان مرکز تطبیق لایحه ساختمان و مجهزگردانی مکتب‌ها اشتراک نموده جهت نگاهبین میدانچه فکر و اندیشه‌های خود را بیان کردند. اکنون کودکان می توانند در چنین میدانچه‌های خوش‌طرح و زمانوی به نمودهای مختلف ورزش از جمله فوتبال، والیبال و بسکتبال مشغول شوند. همزمان از استقامت کنندگان دعوت به عمل آورده شد که میدانچه مذکور را دائم زیر نظارت گرفته آن را تازه و آزاده و ثمرناک استفاده نمایند. قابل ذکر است که مساحت عمومی میدانچه 2780 متر مربع بوده. در گرد و اطراف آن برای استراحت ساکنان و بازی کودکان هر گونه نشستگاه‌ها و اسباب‌های ورزشی نصب گردیده است. طبق اطلاع مسئولین انشاءات مذکور در مدت کوتاه بنیاد گردیده آن تحفه ارزنده به ساکنان این گوشه پایتخت به حساب می‌رود. این چهارمین میدانچه ورزشی است که از جانب وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان ساخته مورد استفاده قرار داده می شود. با اشتراک نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه، وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان و شماره زیادی ساکنان کوچه های مستانگلوف 3 و 30-1 یک انشاءات موثر ورزشی و زمانوی افتتاح کرده شد. در آغاز نمایندگان از شرایط فراهم گردیده در این انشاءات دیدن نموده به کار ساختمانچیان بهای بلند دادند. انشاءات ورزشی دارای شرایط مساعد فراغت و استراحت بوده برای بازی‌های ورزشی فوتبال و بسکتبال و والیبال امکان خوب مهیا گردیده است. ساکنان نیز از این خوشحال گردیده مینداری خود را به رئیس شهر دوشنبه و دیگر شخصان متصدی برای بنیاد چنین یک انشاءات ورزشی و فراغتی بیان نمودند. میدانچه بازی کودکان عبارت از اتراکسیون‌های دلخوش کننده در سطح بلند بنیاد شده است. انشاءات در کمترین مهلت از جانب وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان با صفت بلند ساخته مورد استفاده قرار داده شد. من بعد ساکنان و استقامت کنندگان کوچه های مستانگلوف 3 و 30-1 از جمله کودکان و نورسان امکان دارند تا از چنین شرایطی مهیا گردیده استفاده نمایند. میدانچه ورزشی از 1700 متر کوادراتی عبارت میباشد که از جمله میدان فوتبال، والیبال، بسکتبال 336 متر کوادراتی، میدانچه ورزشی بدن 77 متر کوادراتی، میدانچه برای بازی کودکان از 66 کوادرات، میدانچه برای کچیلی ها و مقداری 87 کوادرات. در اینجا راهروها 554 متر کوادراتی رو در اجرا کرده شده است. سبززارکنی 558 کوادرات سبززار گردانده است. گلها با مقدار 30,000 گل شنانده شده است. امروز در اینجا مردم خیلی خرسندی دارند که در برای کودکان و هم میدانچه ورزشی افتتاح می‌یابد. در دوره کارهای آبادانی و سازندگی و نهالشینانی و کبودی‌زارکنی در انشاءات ورزشی کارهای سبز و خرمگردانی نیز با رعایت قاعده‌های اگراری به راه مانده شده است. بنیاد از نوسازی انشاءات سرشماری ورزشی و استراحتی و فراغتی در شهرک و محله‌های پایتخت از توجه مخصوص پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و تدبیر اندیشی رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای فراهم آوردن شرایط شایسته زیست و زندگانی ساکنان پایتخت و جلب جوانان و نورسان به ورزش و طرز حیات سالم سرچشمه میگیرند. در این انشاءات مذکور در برابر بنیاد میدانچه ورزشی همزمان موضع برای تمرین بدن بهر ساکنان این مکان و اینچنین موضع موافق برای بازی کودکان بنیاد کرده شده است. میدانچه ورزشی برای نورسان و بازی کودکان واقع در کوچه فردوسی 5/15 5/16 و 5/17 ناحیه فردوسی هم از جمله چنین انشاءاتی است که با مورد استفاده قرار گرفتنش برای ساکنان شهرک امکانات مساعد برگزاری مسابقه‌های ورزشی و استراحت و فراغت را فراهم کرد. میدانچه ورزشی و فراغتی در مساحت 5400 متر مربع دامن پهن کرده آن از جانب کمیته اندازی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده است. کارهای ساختمانی باشد از اول ماه فوریه آغاز گردیده
дар муддати муайян гардида ба анҷом расонида шуд. Сокинони шаҳрак ҳам дар навбати худ миннатдории хешро барои дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти шаҳри Душанбе хусусан дар самти ба варзиш фаро гирифтану солимгардонӣ бунёд карданд. ҳозирин дар рафти ба истифода додани майдонча бо сокинони ин биноҳои истиқоматӣ баҳри нигоҳдошти майдончаи бунёдгардида суҳбату мулоқот низ намуданд. бояд гуфт ки иншооти мазкур дар партави сиёсати варзишпарваронаи раиси шаҳри Душанбе бунёд гардидааст ва барои бозиҳои гуногуни варзишӣ, мусобиқоти хурд ва инчунин барои ба истироҳату фароғат фаро гирифтани кӯдакон мувофиқ аст. масъулини кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд ки раванди корҳои анҷомшударо пайваста зери назорат қарор дода талош карданд ки аз маҳсулоти босифат истифода кунанд. дар ноҳияи нуробод дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ се иншоот аз қабили бунгоҳи тиббӣ, симхонаҳои иловагӣ ва пули мошинигузари байни ду деҳа мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Иншооти мазкур аз ҷумлаи ашхоси саховатпеша бо истифода аз маблағҳое ки барои сафари ҳаҷ пасандоз намуда буданд бунёд гардиданд. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи нуробод. дар деҳаи холибеги ҷамоати деҳоти хумдони ноҳияи нуробод солҳо боз бинои бунгоҳи тиббӣ мавҷуд набуд. ин аст ки сокини деҳа Ғиёсиддин Маҳмудов барои ҳалли мушкилоти мардуми деҳа дар партави ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳисоби маблағҳои барои ҳаҷ ҷамъовардааш сохтмони бинои муассисаи тиббиро ба сомон расонид. инак бо анҷоми корҳои сохтмонӣ бинои муассисаи тандурустӣ дорои 3 ҳуҷраи корӣ бо мизу курсӣ ва дигар таҷҳизоти тиббӣ пурра ба истифода дода шуд то беморон сари вақт ба табобат фаро гирифта шаванд. он вақт дар ин ҷо бунгоҳи тиббӣ вуҷуд надошт ва аз ҳисоби соҳибкори ватанӣ ин бунгоҳи тиббӣ сохта шудааст. сохтмони 3 симхонаи иловагӣ барои 75 нафар хонанда ва таъмини муассисаи таълимӣ бо тамоми таҷҳизоти муосир аз амалҳои саховатмандонаи сокини деҳаи Обилурд Хуршед Амонов шаҳодат медиҳад ки дар партави рушди деҳот саҳми худро гузоштааст то хонандагон аз тамоми шароитҳои донишомӯзӣ пурра баҳравар бошанд. пули мошингузари байни деҳаи Тегирмӣ ва шаҳри нави ҷамоати деҳоти Камсамолобод бар асари офати табиӣ пурра валангор шуда буд. соҳибкори маҳаллӣ тасмим гирифт ки ҷиҳати рафъи мушкилоти мавҷуда маблағҳои барои ҳаҷ пешбинишудаашро сарф намояд то пули мошингузари байни деҳа бо дарозии 9 метр ва паҳнояш 4 метр дар муддати 3 моҳ сохта ба истифода дода шавад. як зумра сокинони бонангномуз ва ватандӯсту ватанхоҳи ноҳияи нуробод тасмим гирифтанд ки аз ҳисоби маблағҳои барои сафари ҳаҷ ҷамъовардаи худ барои ободӣ ва пешрафти диёр ҳамчунин рушди инфрасохтори деҳот саҳмгузорӣ намоянд ва ин албатта гувоҳӣ аз он медиҳад ки сокинони ноҳия барои ободию пешрафти диёр саҳмгузорӣ намуда истоданд ва як тоҳфаи хубест ба истиқболи ҷашни умуммиллӣ сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. таъмири бунгоҳи тиббии деҳаи сангдевори ҷамоати деҳоти ба номи Иззатлоҳ Ҳалимов аз ҳисоби маблағҳои барои ҳаҷ пешбинишудаи шаҳрвандон дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта дар ҳудуди дигар ҷамоатҳои деҳот низ корҳои ободонӣ идома дорад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. то соли нави таҳсил дар назди 3 муассисаи таҳсилоти ноҳияи Спитамен 3 синфхонаи нави иловагӣ бо фарогирии 720 хонанда дар як бахш сохта ба истифода дода мешавад. айни замон баробари бунёди синфхонаҳои иловагӣ дар ҳамаи муассисаҳои таълимии ноҳия корҳои таъмир, рангубори синфхонаҳо, навсозии майдону толорҳои варзишӣ низ ба роҳ монда шудаанд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Илёси Бобоҷон. баъди итмоми машғулиятҳои фаннӣ ва оғози давраи таътили тобистона дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумии шаҳрак ва ҷамоати деҳоти ноҳияи Спитамен таъмири бинои муассисаҳои таълимӣ, рангубор, навсозии дару тиреза, фарши синфхонаҳо оғоз ёфта имрӯз корҳо вусъат доранд. дар муассисаи таълимии рақами 31 ҷамоати деҳоти Сарбанд аз 27 синфхонаҳои таълимӣ дар қисми зиёди он корҳои таъмир анҷом ёфта имсол 488 нафар хонандагони муассиса таҳсилро дар синфхонаҳои барҳавои муҷаҳҳаз идома медиҳанд. дар муассисаи таълимии рақами 10 бо мусоидати мақомоти давлатию саҳми волидайн таъмири 25 синфхона, намои берунии биною саҳни он ва дигар як қатор корҳои ободонӣ анҷом дода мешаванд ки айни замон ба маблағи зиёда аз 11 000 сомонӣ корҳо анҷом ёфтанд.
مؤسسه تعلیمی رقم 32 سال 2016 با مبلغ‌گذاری حکومت جمهوری در این دهه دوردست که طلبات به آن زیاد بود ساخته شده است و امروز کارهای تعمیری پررو انجام داده شده. مؤسسه به سال نو خوانش برای تحصیل 317 نفر خوانندگان دهه آماده میباشد. در مؤسسه‌های تعلیمی دهات خرمزمین نیز همین گونه آمادگی‌ها مجهزگردانی صنفخانه‌ها به نظر می‌رسد که این از وسیله‌های بلند برداشتن سطح تعلیم و تربیت میباشد. خوانندگان مؤسسه همگی 1120 نفر می باشد. دستاوردهای ما چنین است که من امسال ختم کنندگان مؤسسه همگیش 76 نفر ختم کرده به مرکز ملی تستی 80% حجت‌های خود را سپاریدند. با افزایش اهالی پیشرفت زمان با دستگیری و مبلغ‌گذاری حکومت جمهوری در نزد مؤسسه‌های تعلیمی دهات ناحیه صنفخانه‌های نو علاوگی بنیاد می‌گردند و با این حساب در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه و خوانندگان شرایط باز هم بهتری درس آموزی فراهم می‌گردد. از طرف مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی کابینet‌های فنی، کارگزارکنانی تعمیر رفته شده است. در 6 جماعت دهات ناحیه سپیتامین 35 مؤسسه تعلیمی، یک لیسه و یک مکتب خصوصی فعالیت دارند. سال از سال با بهتر شدن شرایط‌ها، جهازانیدن صنفخانه‌ها، جلب آموزگاران جوان و صاحب تجربه، استفاده اصول‌های نو تعلیم، تشکیل کورس‌های آموزشی، سطح تعلیم و تربیت و دانش خوانندگان در مؤسسه‌های تعلیمی بالا می‌رود که این درک از توجه همیشگی دولت و حکومت تاجیکستان و ساحه معارف را می‌دهد. محمود احمدزاده، الیاس باباجان، ناحیه سپیتامین برای برنامه اخبار. در شهر دوشنبه برای آبادانی محله‌های اهالینشین و نزد اداره و تشکیلات حشرهای عمومی گذرانیده می‌شود. در ناحیه رودکی با مقصد تکمیل اینفراستراکتور دهات و فراهم آوردن شرایط مساعد کار و خدمت‌رسانی با تشبث مقامات اجراییه و جلب صاحبکاران و اشخاص سخاوت‌پیشه بنیاد و نوسازی سرتراشخانه، کاشانه‌های حوض، بنگاه طبی و مرکزهای سلامتی وسعت داده می‌شود. گزارش خبرنگاران ما. баракати даврони соҳибистиқлолӣ буд ки тоҷикистон рӯ ба тараққӣ ниҳода дар соҳаҳои гуногун тадбирҳои ободониву созандагӣ ва таҳкими инфрасохтор тақвият ёфт. имрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат омодагиҳо ба солгарди 30-юми истиқлолияти давлатӣ ҷараён доранд ки дар пайи худ созандагӣ ва бунёдкориро ба мужда меоранд. бахшида ба ин ҷашни миллӣ дар ҷамоати деҳоти чорякарони ноҳияи рӯдакӣ беш аз 15 иншооти гуногуни маишиву хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шудааст. мавриди зикр аст ки тибқи нақшаи мушаххас бунёду навсозии 30 иншоот дар назар дошта шудааст ки имрӯзҳо кор дар иншооти дигар низ бо суръат идома дорад. бо мақсади такмили инфрасохтори деҳот ва фароҳам овардани шароити мусоиди кору хизматрасонӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроия ва ҷалби соҳибкорону ашхоси саховатпешаи ҷамоату деҳот дар доираи иҷрои нақшачорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, бунёду навсозии сартарошхона, кошонаҳои ҳусн, бунгоҳҳои тиббӣ ва марказҳои саломатӣ низ вусъат дода мешавад. дар доираи корҳои созандагӣ дар деҳа 2 сартарошхона, як дукони дузандагӣ ки дар он ҷавондухтарони хонашин ба ҳунаромӯзӣ ҷалб гардиданд бунёд шуданд. таъмири роҳҳои байни деҳаҳо низ яке аз суннатҳои хайру савоб ба ҳисоб меравад. аз ҷониби соҳибкорони ҷамоати деҳаи чойрякорон зиёда аз 10 километр роҳи байни деҳаҳо асфалтпӯш карда шуда, 8 километр роҳи дигар сангфарш гардидааст. як иншооте ки дар 30 солаги истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст, 20 иншооти ҷашнӣ ба истифода дода шудааст. 38-ум солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон бо кушода шудани 5 иншооти нави ҷашнӣ бо 30 нафар сокинони деҳоти ҷамоати чоракарон ба кори доимӣ таъмин мегарданд. 7000 метри шоҳро ки ба ҷамоати деҳоти чоракарон вобаста карда шудааст, барои зебо ва хушманзара гаштани шоҳрои душанбе турсунзода ҳар рӯзи шанбе якшанбе ҳашарҳои умумӣ ташкил карда шуда истодааст. корҳои ободонӣ дар доираи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон амалӣ гардида, мақсад аз он фароҳам овардани шароити арзандаи кору зиндагӣ барои мардуми деҳот арзёбӣ мегардад. ташаббусҳои созанда ва иқдомҳои хайрхоҳонаи сокинон боис гардид ки ҷамоати деҳоти чойрякорон дар як муддати кӯтоҳ ободу зебо гардида, сокинон дар оянда
آینده نیز عزم دارند در کارهای آبادانی و باز هم زیبا و نظربا گردیدن محل خویش سهم خود را گذارند. در دهه هر هفته روزهای استراحتی اقدامهای عمومی تازه‌نمایی و انجام دادن تدبیرهای اکولوژی گذرانیده می شود. در این اقدامها کارمندان کسب و کار گوناگون در یکجایگی اشتراک نموده برای سزاوار استقبال نمودن جشن 28 سالگی استقلالیت دولتی برای رنگ و بار بیناها شناندن گل‌های گوناگون موسمی سهم خود را می‌گذارند. منوچهر سلیمان، مقصد اخبار. аз субҳи барвақт омӯзгорону донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмомин Раҳимов ба ҳашар баромада барои тозакории саҳну атрофи биноҳои таълимии донишкада толорҳои варзишиву машқварзӣ саҳм гузоштанд. асосан корҳои ободонӣ дар самти ҷамъоварии алафҳои атроф сурат гирифт. азбаски ин муассисаи таҳсилоти олии мамлакат бо оромгоҳи меъморалии рӯйчоби муассисаи давлатии риёсати оромгоҳҳои шаҳри Душанбе ҳамсарҳад мебошад, омӯзгорону донишҷӯён инчунин пайваста барои ободониву тозагии ин оромгоҳ ва таъмини сарсабзии гулу дарахтони он саҳм мегузоранд. давоми солҳои охир зиёда аз 8000 бех ниҳоли дарахтони ороишиву сояфкан ва ҳамешасабз дар атрофи ин оромгоҳ шинонда шудааст ки нигоҳубини он ба зимми масъулини донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмомин Раҳимов вогузор гардидааст. бо ин мақсад мунтазам тадбирҳои тозакориву ободонӣ дар атрофи оромгоҳ ва мавзеъҳои сабзкории ҳудуди донишкада гузаронда мешавад. ба иттилои роҳбарияти донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмомин Раҳимов дар баробари таъмиру навсозии бинову иншооти муассиса аз ҷумла толори варзишиву хобгоҳҳо ҳамзамон ба кабудизоркунии саҳну атроф низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардидааст. барои таъмини нашунамои хуби гулу дарахтони мавҷудаи донишгоҳ ва ҳам майдонҳои сабзкории оромгоҳи меъморалии лӯчоби муассисаи давлатии риёсати оромгоҳҳои шаҳри Душанбе аз ҷониби роҳбарияти донишкада хати обтаъминкунӣ гузаронда шудааст ки ҳоло бемушкилӣ дарахтон обёрӣ карда мешаванд. шукуфоии гулу ниҳолони ороишии мавсимии бисёрсола, дарахтони ҳамешасабз ва майдонҳои сабзкорӣ ба ҳусни ин мавзеъ таровати тоза бахшидааст. кормандони риёсати оромгоҳҳои шаҳри Душанбе ва омӯзгорону донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмомин Раҳимов дар ин мавзеъ пайваста корҳои тозагиву ободониро ба роҳ монда барои нашунамои хуби гулу ниҳолон тадбирҳои агротехникиро амалӣ менамоянд. иқдоми намоишфурӯши китобҳои тозанашр ки аз ҷониби нашриёти адиб дар доираи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар шаҳру ноҳияи мамлакат идома доранд, ин навбат дар ноҳияи рӯдакӣ доир гардид. дар ин чорабинӣ беш аз 10,000 нусха китобҳои тозанашр ки зиёда аз 100 номгӯйро дар бар мегирифт пешниҳоди дӯстдорони китобу адабиёти бадеӣ гардонида шуд. гузориши бобокалон Амизода. дар ноҳияи рӯдакӣ намоишфурӯши адабиётҳои тозанашр доир гардид. иқдоми мазкур аз ҷониби нашриёти адиб роҳандозӣ гардида дар он садҳо номгӯи китобҳои тозанашр ки теъдоди зиёда аз 10,000 ададро ташкил медод ба намоишфурӯш гузошта шуд. бояд гуфт ки мардуми тоҷик аз қадим соҳиби китоб буданд ва ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус доранд. ин аст ки дар байни аҳолӣ шумораи зиёди дӯстдорони китоб ба назар расида, намунаи он имрӯз дар ноҳияи рӯдакӣ ба мушоҳида расид. сокинон ба ин макон ҳозир шуда адабиётҳои бадеӣ ба худашон маъқулро интихоб ва дастрас намуданд. бояд гуфт ки дар замони соҳибистиқлолии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба китоб ва нашру паҳн намудани адабиётҳои гуногун таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ҳамчунин ба хотири ҷалби ҷавонон ба китобу китобхонӣ тадбирҳои зиёдеро амалӣ намудааст. тадбири мазкур низ дар ҳамин замина амалӣ гардида муддатест дар ҳамаи шаҳру ноҳияи мамлакат амал мекунад. нашриёти адиб ҳамасола беҳтарин китобҳоро бо таҳрир ва бо ороишоти шоиста ба тар расонда рӯи дасти хонандагон мегузорад. нашриёт байни хонандагон ва аҳли эҷод маъруфу маҳбуб аст ва ҳаводорони зиёд дорад. имрӯз кӯли мардуми ноҳияи рӯдакӣ ба ифтихори баланд ба бозори фурӯши китоб ки нашрияи адиби ҷумҳурии Тоҷикистон барои мардуми ноҳияи рӯдакӣ пешкаш карданд ва беҳтарин асарҳои шоирони классик, шоирони муосири мо имрӯз дастраси мардум гардиданд, мардуми ноҳия гардиданд ва имрӯз мо ифтихор мекунем ки ҷавонон ки ояндасози миллатанд омада аз ин китобҳои бисёр бузургу накӯю нодир харидорӣ мекунанд ва ин корвон барои тарбияи ҷавонон, барои ҷалб кардани ҷавонон ва тамоми мардум барои рӯ овардан ба ганҷинаи китоб аст.
адабиётҳои бадеие ки имрӯз дар ин намоишгоҳ пешниҳод карда шуданд нашрҳои тозаи китобҳои адибони классику муосири тоҷик буда боиси боз ҳам ғанӣ гардидани маънавиёти насли ҷавони истиқлолият мусоида намуда онҳоро ба фарҳанги қадимаи ин миллати куҳанбунёд ошно месозанд. сокинони ноҳияи рӯдакӣ махсусан ҷавонон бо таваҷҷӯҳи хос аз ин намоишгоҳ дидан намуда бо эҷодиёти адибон аз наздик шинос шуданд. бояд тазаккур дод ки ин маъракаи фарҳангӣ барои сокинони ноҳияи рӯдакӣ ба як ҷашни бошукӯҳу хотирмон табдил ёфт, зеро онҳо имкон доштанд ки дар китобҳои харидаашон адибон соядаст гузошта бо шоирону нависандагони маъруфи тоҷик аз наздик шинос ва ҳамсуҳбат шаванд. дӯстдорони китоб инчунин тавонистанд доир ба китобҳои тозанаш маълумоти муфассал пайдо намоянд. боиси хурсандист ки имрӯз дар сартосари ҷумҳурӣ бо ташаббуси нашриёти адиб намоишфурӯши китобҳои бадеӣ баргузор гардидааст ва имрӯз ин чорабинӣ дар ноҳияи овозадори рӯдакӣ бо як шукӯҳу шаомати тоза идома дорад. мо аҳли зиё, аҳли қалам, аҳли иштироккунандагони маҳфил аз ин чорабинӣ бениҳоят шод гаштем ва дар ин ҷо як қисме аз китобҳои бадеӣ тамоми мардуми ноҳияи рӯдакӣ ба дастрас гардиданд ва ҳама аҳли иштироккунандагон имрӯз хурсандии калон дорам ва мо шоҳид гаштем ки ҳама аз ин иқдоми нек хурсанд аст, ҳама аз ин китобҳо баҳравар шуданд то ки дар оянда фарзандони худам масъулияти баландро нисбати китобу китобдорӣ ҳис намоянд. нашриёти адиб ҳамасола беҳтарин китобҳоро бо таҳрир ва бо ороиши шоиста ба таб расонда рӯи дасти хонандагон мегузорад. бобокон ламизода, хуршеди азиз, мақсади мақсад, ахбор. идомаи ахбор. дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 4000 номгӯи растаниҳо мавҷуданд ки аз ин шумора 663 номгӯ растаниҳои шифобахш мебошанд. вале истифода кардани маводи табобаткунанда аз гиёҳҳои шифобахш дар мамлакат дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ карда нашудааст. зульфия раҳимзода оид ба манфиати усули табобат бо гиёҳҳои шифобахш гузориш медиҳад. гиёҳдармонӣ яке аз маъмултарин намуди тибби халқӣ буда табобат бо усули гиёҳдармонӣ аз қадим маъруф буд. аз сабабе ки гиёҳҳои шифобахши табиат маводи асил буда дар табобат нисбат ба дорӯҳои кимиёӣ манфиат ва таъсироти зиёдтар доранд, гиёҳдармонӣ усули эътимодноки солимгардонӣ эътироф гардидааст. то имрӯз дар мамлакат аз 36 корхонаи истеҳсоли маводи доруворӣ 16 корхона ба коркарди гиёҳҳои шифобахш машғул мебошад. дар 5-6 соли охир зиёда аз 10 корхонаи коркарди нави гиёҳи шифобахш ба фаъолият шурӯъ карданд ки дар ин корхона қариб зиёда аз 100 миллион сомонида таҷҳизот ворид карданд ва бино таъмир карданд ва биноро мувофиқ карданд барои коркарди гиёҳи шифобахш. аз намудҳои гуногуни гиёҳҳои шифобахши ҷумҳурӣ ба монанди ҳазориспанд, коснӣ, чойкаҳа, кокутӣ, раҳдавак, субинак, пудина, сапали уштур, гули бодом, зайтун, лупанак ва ғайра навъҳои гуногуни доруворӣ, малҳам, равғани растанӣ, чойи хушк, дамоба ва обҷӯшҳо омода карда мешаванд. гиёҳҳои ҷумҳурии тоҷикистон бо хусусиятҳои шифобахшии худ аз ҷониби давлатҳои хориҷ ки дар соҳаи тиб пешрафта ҳастанд, танҳо дар шакли коркардшуда ва маводи доруворӣ омодашуда содирот карда мешаванд. дар 5 соли охир маводҳои фаъоли биологӣ ба маблағи зиёда аз 200 миллион сомонӣ содирот карда шудааст. дар 5 соли охир зиёда аз 200 миллион сомонида содирот шудаи маводҳои фаъоли биологӣ, яъне бисёртар аз гиёҳи шифобахш маводҳои фаъоли биологӣ ва маводҳои ғизоӣ тайёр карда мешавад. ин таҷриба дар тамоми ҷаҳон аст, як дар худи тоҷикистон нест. изҳори нигаронӣ кардани роҳбарияти олии мамлакат дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба мақомоти олии қонунгузор дар соли 2017 ва дар мулоқот бо кормандони соҳаи маориф ва тандурустӣ дар рӯзи дониши соли 2018 доир ба рушд накардани саноати дорусозӣ ва самаранок истифода нагардидани гиёҳҳои шифобахши мамлакат, масъулини соҳаи тандурустӣ ва соҳибкорони мамлакатро водор намуд ки ҷиҳати омӯзиши растаниҳои шифобахш, ҷамъоварӣ ва коркарди он дар саноат тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. албатта имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои табобатию профилактикӣ ва дармонгоҳҳо гӯшаҳои гиёҳдармонӣ ва гиёҳпизишкӣ кушода гардидаанд, вале дамоба ва маводи дигаре дар гӯшаҳои гиёҳдармонӣ пешниҳодшуда ба таври зарурӣ истифода намешаванд. зарур аст ки истифодаи гиёҳҳои шифобахши мамлакат ва истеҳсоли доруворӣ аз чунин растаниҳои давобахшанда ба таври дуруст ва самаранок роҳандозӣ карда шавад. нақшаи кишти такрории зироат дар ноҳияи 5 беш аз 90% иҷро гардид. кишоварзони ноҳия дар масоҳати 6650 гектар кишти такрорӣ анҷом дода нақшаро бар зиёд иҷро намуданд. гузориши Абдурозиқи Азиз аз ноҳияи 5.
ҳарорати ҳаво дар ноҳияи 5 дар қиёс бо дигар ноҳияҳои мамлакат нисбатан баландтар буда. дар ин муҳит дар кишти такрорӣ ҳам ҳосили фаровони маҳсулот ба даст овардан имконпазир аст. кишоварзони ноҳияи 5 бо истифода аз чунин обу ҳавои мусоид ва замини файзбахш ҳамвора дар замин меҳнат карда таъминоти рӯзгор ва ҳам фаровонии бозорро ба сомон мерасонанд. зимни як сафари эҷодӣ ба ноҳияи дурдасти 5 мо худ мушоҳида намудем ки тамоми заминҳои корами обӣ самаранок истифода гардида сокинон меҳнати содиқона дар онро омили пешбурди рӯзгори худ меҳисобанд. кишоварзони ноҳияи 5 тибқи дурнамои тасдиқ намудаи мақомоти иҷроии ҳукумати давлати вилояти хазрон имсол дар майдони 6400 гектар кишти дар ҳамаи бахшҳо кишти такрори зиратҳо пешбинӣ шудагӣ буд. то имрӯз дар майдони 6650 гектар кишти гузаронида шудааст ки дурнамои кишти 102% иҷро шудагиай аслан баъди ҷамъоварии ғалладонагиҳо кишти картошка кишти пиёз дар ҳамин заминҳое ки холӣ шудагӣ буданд кишти такрорӣ гузаронида шудагиай ҳамин қитоае ки мо қарор дорем ғалладонагиҳо буд имрӯз ҷамъоварӣ карда шудааст дар майдони 2200 гектар кишти макаи дон гузаронида шудагиай. дар ноҳияи 5 дар кишти дуюмбора бештар мошу лӯбиё полезие ва зироати хӯроки чорворо парвариш мекунанд. деҳқонон аз ҳосили ба дастомадаи ғалла қаноатманд буда ният доранд ки бар ивази заҳматҳо дар кишти такрорӣ ҳам хостаҳояшон дар мавриди афзоиши ҳосилнокӣ амалӣ гардад. дар як сол 2-3 ҳосил гирифтан азму талоши тамоми сокинони ноҳия дониста мешавад. дар деҳоти озодагон меҳвар ва намунаи ноҳияи 5 аз имконоти хуби пешбурди истеҳсолот оқилона баҳрабардорӣ мекунанд. ҳамин гуна мураттабӣ дар кори саҳро аст ки сокинони ин ноҳияи дурдаст тавассути меҳнати содиқонаву софтдилона хеле хуб сатҳи зиндагиашонро беҳтар карданд. агар солҳои гузашта бо дастрасӣ надоштан ба об майдони кишти такрорӣ то 6000 гектар расида набошад ҳам имсол бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон калонтарин истгоҳи обрасонӣ файзобод қалъа 1 аз нав таҷдиду барқарор карда шуда таъминоти об ҳам дар ноҳияи 5 ва ҳам дар ноҳияи ҷайҳун бо истифода аз ин истгоҳи обрасонӣ беҳтар гардид. дар пахтакорӣ ҳам кишоварзони ноҳияи 5 таҷрибаи зиёд доранд. мутахассисони соҳа изҳор доштанд ки дар баъзе аз қитъаҳои алоҳида аллакай шукуфтани пахтазорро мушоҳида карданд. ноҳияи 5 бо ширкати исмоили сомонӣ ҳамкорӣ дошта сол то сол истеҳсоли ашёи хоми содиротиро афзун менамоянд. доир намудани намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ яке аз ҳадафҳои асосии роҳбарияти шаҳри душанбе дар самти таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти мавриди ниёзи аввал ба шумор меравад. муддати чанд рӯз мешавад дар шаҳри душанбе намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ шаҳру ноҳияҳои мамлакат баргузор мегардад. гузориши ҳамкорони мо. бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти мавриди ниёзи аввал дар бозорҳои пойтахт аз ҷониби масъулин пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. аз ҷумла баргузории ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ки бо иқдомҳои бевоситаи роҳбарияти шаҳри душанбе дар арафаи иду ҷашнҳои милливу давлатӣ доир карда мешаванд дар ин самт таъсири мусбат доранд. дар баробари ин масъулини бозорҳои пойтахт низ муаззаф шуданд то дар самти танзими нарх ва фаровонии бозор бо маҳсулот тадбирҳои амалӣ андешанд. имрӯз бо назардошти он ки мавсими ҷамъоварии маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла сабзавоту меваҷот ва полезӣ аст, масъулини бозорҳои пойтахт бо хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои мамлакат шартномаҳои ҳамкориро ба имзо расонида бевосита аз ин хоҷагиҳо маҳсулотро бо нархи нисбатан арзон ворид намуда дар амборҳо захира менамоянд. кишоварзони шаҳри турсунзода бахшида ба идҳои миллӣ нақшаи чорабини алоҳида таҳия намуда ҳамарӯза барои бо нархи арзон ва маҳсулоти тару тоза таъмин намудани мардуми пойтахти азизамон имрӯз зиёда аз 4 тонн маҳсулотҳои кишоварзӣ аз ҷониби ангур, тарбуз, харбуза, помидор ва дигар намуди сабзавотҳо бо нархи арзон пешкаши мардум гардонида истодаем. дар ҳамин замина маъмурияти бозорҳои шаҳри душанбе бо хоҷагиҳои кишоварзии шаҳру ноҳияҳои турсунзода, ҳиссор, ваҳдат, истарафшан ба миқдори зарурии маҳсулот ба монанди картошка, сабзӣ, пиёз ва ғайра ворид намуда ба аҳолӣ пешниҳод карда шуданд. гӯшаҳои деҳқон низ омилони дигари таъмини бозор бо маҳсулоти ниёзи аввал ва танзими нарх дар бозорҳо мебошанд, чунки дар ин гӯшаҳо бевосита худи деҳқонон маҳсули дасти худро ба аҳолӣ пойтахт пешниҳод менамоянд. дур аз ин ҷониб кишоварзон хоҷагоҳи деҳқонии сарбаландиёр истарафшан шаҳр маҳсулотҳои худро
نسبت به نرخ‌های بازاری 30% ارزان و فروش گذاشتن. برگزار نمودن یارمارکه پیش از همه محصولات تر تازه دهقان را خود دهقان آورده به مردم دسترس کند. مورد ذکری خاص است که حکومت جمهوری تاجیکستان برای تحکیم بخشیدن ساحه کشاورزی که بخش اصلی اقتصادی ملی را تشکیل می‌دهند همیشه تدبیرهای ضروری را مورد عمل قرار می‌دهد. این است که در تاجیکستان سال به سال زنبورپروری و پرورش محصولات فلزی مخصوصا خربوزه و تربوز تقویت داده می‌شود. برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها اگر از یک جانب به اهالی برای دسترس نمودن محصولات با نرخ ارزان مساعدت نماید، از جانب دیگر به جلب سیاحان و معرفی محصولات خواجگیداران نیز نقش می‌گذارد. نورعلی صف‌الدین، فیروزی موسی برای برنامه اخبار. بیننده های گرامی، چنین بودن خبرگزارش هایی که تا این لحظه همکاران ما آمدن بودند و منظوره شما نمودیم. خیر، سلامت باشید.